барои бори нахуст дар тоҷикистон ширкати иҷорадиҳандаи мошинҳо Rent a Car шурӯъ ба кор кардааст. ин ширкати хусусӣ дар порки мошинҳои худ ҳудуди 50 мошини сабукрави ҷадиди тавлидоти ширкатҳои маъруфи мошинсозии ғарбӣ, ҷопон ва Кӯриёро ҷамъ овардааст. иҷораи мошин дар ширкат як шабонарӯз ва аз он бештар аст ва қимати иҷора низ марбут ба тамғаи мошин дар шабонарӯз аз 100 то 1000 сомониро ташкил медиҳад. барои гирифтани мошин синни соли шаҳрванд на камтар аз 25 солагӣ бояд бошад, яъне ай 25 боло. ҳатман шиноснома ва ҳуҷҷатҳои ронандагӣ ҳатман бояд ба дасташ бошад ва вобаста ба тамғаи мошин гарав маблағи гаравиро бисупора, яъне баъди супоридани мошин ба корхонаи мо гаравро баргардонида мешавад. маблағи гарави мошин вобаста ба тамғаи он аз 400 то 2500 доллари амрикоист. масъулини ширкат мегӯянд мавриди таъсиси корхона ҳисоби онҳо рӯи хориҷиҳо буд, аммо шаҳрвандони тоҷикистон низ ба ин навъи хадамот таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир карданд ва шумори муштариёни ширкат аз дохили кишвар афзудааст. агар ки дар садамаи бо айби мизоҷ боша, мизоҷ удаҳдор мешавад ки мошинро бо мо бо тартиби гирифтагӣ таъмир карда баргардонад. муштариёни ширкат мегӯянд ҳарчанд қимати иҷораи мошин ҳоло барои аксари мардуми тоҷикистон дастрас нест, аммо дар сурати зарурат афроди корафтода барои анҷоми корҳои сарии худ аз қиматҳои аз ин ширкат бештарро дар шабонарӯз дар нақлиёти мусофирбар харҷ хоҳанд кард. ман барои ӯ иҷора гирифтаам аз ширкати рентакар мошин, ки имрӯз кором бениҳоят бисёр аст ва агар имрӯз ман ба таксӣ мегаштам ба фикрам ки чанд баробар зиёд сарф мекардам нисбат ба ин ширкати рентакар. бинобар барои ман қулайтар аст ки аз ин мошинҳои ширкат истифода барам. мошинҳои ширкати Rent a Car аз 5000 доллар то ҳудуди 30000 доллар нарх доранд. ин дар ҳолест ки воридоти мошинҳо ба тоҷикистон ҳар сол меафзояд ва дар соли гузаштаи 2012 51000 мошини сабукрав вориди бозорҳои тоҷикистон шудааст.